Салом алейкум бародаро. Касе ки намедона муҷирои мо дар карантин дар Россия ҳозир ризқ кардаган, амон ниёз ба кӯмаки мо доранд. Касе дар Тоҷикистон нами рақамҳои Бабилонда метонен 1 симай, 5 симай, 100 симай чанд ки хитон метонен гузаронен. Касе ки дар аму Россия хидшай картаи оятилуда зиндаву сарбаланд бошед. ҳамватанони азиз, касоне ки дар дохили Тоҷикистон ҳастанд метавонанд ба рақамҳои Вавилон ва Мегафон аз тариқи банкоматҳо суми хайрияи худро гузоранд ва касоне ки берун аз марзи Тоҷикистон ҳастанд метавонанд ба рақамҳои корти Сбербанк суми худро гузоранд. аз ҳамаи шумо сипосгузор ҳастем. айни хурдсоли набуд ягон камбудӣ кори неку гапи яқина миай беҳбудӣ то вақте мезана дил ба рафтори туғрид бикӣ ҳамара қоил наки сартахам наки ғама дар дилҷам фақат падару модар мефаҳма дар ин олам чанд қадар дуғама хурдаки дилима хубу гандаву бада